салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки ҳама шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. дар навори имрӯза мехостам оиди фолликулаҳо, яъне чаро фолликулаҳо калон мешаванд ва намекафанд, яъне чаро тухмҳуҷайра ба берун намебарояд ва бордоршавӣ ба амал намеояд маълумот диҳам, чунки дар комментарияҳо бисёриҳо хоҳиш карданд ки маҳз оиди ҳамин мавзӯъ навор тайёр кунем. дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо медонед, дар канал шумораи обуначиён зиёд шуда истодаанд. аз ин рӯ миннатдории худро ба ҳар яке шумо мерасонам ки барои пешравии канали мо мусоидат мекунед. аз рӯе ки обуначиён зиёд мешавад, комментарияҳо низ дар зери ҳар як навор зиёд мешавад. ман кӯшиш мекунам ки ба ҳамаи ҳамин комментарияҳо ҷавоб гардонам, вале ҳолатҳое мешавад ки фурсат намешавад ба баъзе комментарияҳо ҷавоби пурра гардонам. аз ҳамин рӯ ҳамаи ҳамон саволҳое ки ҳаст мебинаму ҷавоб гардонда наметавонам, кӯшиш мекунам ки дар наворҳои оянда вобаста ба ҳамон саволҳо навори мукаммал, навори пурра тайёр карда ба саволҳо пурра ҷавоб гардонам. инчунин бисёриҳо ба фикрам аллакай медонанд ки канали мо дар Telegram низ вуҷуд дорад ва вобаста ба ин саволҳое буданд ки оё мо аз YouTube меравем ё ин ки не. дӯстони азиз, не. дар YouTube мисли пештара ҳама гуна наворҳое ки буданд дар оянда низ пешкаш карда мешаванд. фақат дар Telegram канал бошад, маълумотҳои кӯтоҳ, яъне маълумотҳои муҳими кӯтоҳ, инчунин наворҳои кӯтоҳе ки дар YouTube гузоштанашон номумкин аст, яъне YouTube онҳоро блокировать мекунад ва инчунин наворҳои бениҳоят ҷолибе ҳаст ки аз саҳифаҳои хориҷӣ гирифта шудааст, дар Telegram канал гузошта мешавад. агар формати чунин маълумотҳо барои шумо писанд бошад, ман ссилкаи Telegram каналро дар зери видео мегузорам. шумо метавонед даромада обуна шавед. барои оне ки наворро сар кунем аз накафидани фолликулаҳо, бояд дар аввал донем ки фолликула худаш чист, дар кадом ҳолат бояд калон шавад, дар ҳолати муқаррарӣ дар кадом рӯз бояд вай кафад ва ниҳоят муайян кунем ки дар кадом ҳолатҳо мешавад ва чӣ сабаб мешавад ки фолликула намекафад. фолликула худаш ин ҳиссачаҳои тухмдон мебошад, яъне структурнаи единицаи тухмдонҳо мебошад ва аллакай вақте ки тифл дар батни модараш аст, дар вуҷуди ҳамон тифл то 500 000 фолликула вуҷуд дорад ва бо вуҷуди балоғат расидани духтар, яъне зан, ҳамагӣ 40 000 фолликула мемонад. вақте ки якум давраи бенамозӣ, яъне якум бенамозии зан шурӯъ мешавад, сар мешавад, аз ҳамон вақт фолликула калон шуданаш сар мешавад ва кафидан, баромадани тухмҳуҷайра аз даруни фолликула оғоз меёбад. вақти калон шудан ва маҳз вақти кафидани фолликуларо овулясия меноманд. оиди овулясия дар канал навор аст, ман ссилкашро дар зери видео мегузорам. вақте ки цикли бенамозии зан муқаррар аст, яъне задержка надорад, ягон хел нарушении сбои цикла надорад, овулясияи зан аз 13-ум то 17-ум ё ин ки аз 12-ум то 17-ум рӯз дар бар мегирад. яъне дар баъзе занҳо мешавад ки дар 13-ум рӯз бошад, дар бисёри занҳо дар 14-ум рӯз, дар баъзе ҳолатҳо мешавад ки ҳатто дар 15-ум, 16-ум рӯз овулясия рост биёяд. акнун муайян мекунем ки барои чӣ фолликула калон мешавад вале намекафад ё ин ки умуман калон намешавад, овулясия ба вуҷуд намеояд. шурӯъ мекунем аз гормонҳо. чӣ хеле ки медонед, гормонҳо дар организми ҳам зан ҳам мард роли бениҳоят муҳимро бозӣ мекунанд. вақте ки гормонҳои зан номунтазам кор мекунанд ё ин ки вайроншудагӣ аст коркунияшон, метавонад сабаб шавад барои накафидани фолликула, хусусан гормонҳои фолликуластимулирующӣ ва лютинизирующӣ. ҳангоме ки фолликуластимулирующӣ гормон кам аст, фолликулаҳо нағз калон намешаванд. ҳангоме ки лютинизирующӣ гормон дар давраи дуюми бенамозӣ, вақте ки ҳамин гормон камтар аст, фолликула наметавонад ки кафад. ё ин ки ҳангоми зиёд будани гормонҳои мардона дар организми зан ва инчунин ҳангоми поликистози тухмдонҳо, вақте ки фолликуластимулирующӣ гормон аз ҳад зиёд аст, дар тухмдони зан аз ҳад зиёд фолликулаҳо аст ва онҳо наметавонанд калон шаванд, аз сабабе ки лютинизирующӣ гормон сатҳаш дар ҳолати пастӣ қарор дорад. ва ҳангоме ки гормонҳои ғадуди сипаршакл, яъне щитовидная железа баланд ҳастанд, онҳо метавонанд ки ба кори гормонҳои занона таъсири худро расонанд, инчунин сабаби он шаванд ки фолликула калон шавад вале накафад. бисёриҳо дар комментарияҳо менависанд ки зоб доранд, аз ҳамин ҳисоб мумкин шавад ки ҳомила нашаванд. дар асл зоб доштан дигар чиз, кори гормонҳоро дидан ин дигар чиз. дар узӣ дида намешавад кори гормонҳоро. барои аниқ кардани кори ғадуди сипаршакл, яъне щитовидная железа, шумо бояд махсус гормонҳои ғадуди сипаршаклро супоред. дар он вақт муайян карда мешавад ки ғадуди сипаршакли шумо дуруст кор мекунад ё ин ки не. сабаби дуюм ин аз ҳад зиёд фарбе будан ва аз ҳад зиёд хароб будан. чӣ хеле ки шумо медонед, аз ҳад зиёд фарбе будан ба кори гормонҳо таъсири худро мерасонад. аз ҳад зиёд хароб будан низ ба гормонҳо таъсири
бад мерасонад. Сабаби сеюм ин стресс намегузорад ки фолликула калон шавад, ҳатто бикафад. Инчунин стресс сабаб мешавад ки дар зан бисёр вақт задержка дида шавад. Чунки ҳангоми стресс дар организм кортизол баланд мешавад. Ҳангоми баланд шудани кортизол кори ҳама системаҳои организм вайрон мешавад. Сабаби панҷум ин қабати ғафс доштани худи ҳамон фолликула. Дар баъзе ҳолатҳо мешавад ки худи фолликула қабаташ ғафс аст ва тухмҳуҷайра наметавонад онро кафонад ё ин ки гормонҳо зӯрашон намерасад ки ҳамон фолликуларо кафонад. Инчунин ҳангоми поликистози тухмдонҳо бисёриҳо аллакай медонанд ба фикрам ки дар он вақт қариб ки ҳамаи фолликулаҳо бо қабати ғафс пӯшонида шудааст ва нест кардани он душвортар мебошад. Сабаби шашум ин норасоигии витаминҳо дар организми зан, норасоии витаминҳои зарурӣ ва инчунин воспалительни процесси, яъне илтиҳоби бачадон, илтиҳоби тухмдонҳо, пайдо шудани баъзе намуд кистаҳо сабаби он мешавад ки фолликула калон мешавад вале намекафад. Чӣ тавр муайян карда мешавад ки фолликула калон мешавад вале намекафад? Дар аввал зан бояд ки аз ташхиси ултрасадо гузарад дар 7-ум рӯзи бенамозӣ, баъд аз он 2 рӯз баъд ё ин ки 3 рӯз баъд такроран ташхиси ултрасадо кунад, яъне УЗИ кунад. Дар 9-ум рӯзи бенамозӣ аллакай бояд ки доминантни фолликул пайдо шавад ва аз ҳамон рӯз ҳисоб карда дар як рӯз фолликула то 2 мм калон мешавад. Вақте ки фолликула аз 18 то 22 мм, дар баъзе ҳолатҳо то 24 мм шавад, бояд дар он маврид кафад ва аз даруни он тухмҳуҷайра берун барояд барои бордор шудан. Агар ки фолликула кафи, тухмҳуҷайра ки берун баромад, дар ҷои он жолтаи тела пайдо мешавад ки барои ҳосил кардани прогестерон мусоидат мекунад. Яъне ҳангоме ки тухмҳуҷайра бордор шуд, жолтаи тела прогестерон ҳосил мекунад. Прогестерон бошад эндометрийро ғафс мекунад ва мусоидат мекунад ки тухмҳуҷайраи бордор шуда нағз ба бачадон часпад. Агар ки фолликула накафад, дар ҷои фолликула кистаи фолликулярӣ пайдо мешавад, яъне киста пайдо мешавад ё ин ки фолликула баръакс майда мешавад, обратное развитие кисты пайдо мешавад. Табобаташ бошад чӣ гуна аст? Агар ки дар 4-5 цикли бенамозии зан назорат кунанд ки бинанд фолликула калон мешавад ва намекафад, ё ин ки ба андозаҳои даркорӣ, яъне нужных размеров калон намешавад, дар ин ҳолат чӣ кор мекунанд? Дар ин ҳолат шурӯъ мекунанд аз ба кор даровардани тухмдонҳо, яъне аз стимулятсияи тухмдонҳо. Бо воситаи махсус дороҳо тухмдонҳоро ба кор медароранд, то ки бинанд ки фолликула калон мешавад, худаш метавонад кафад ё ин ки не. Баъди оне ки дороҳоро истифода бурданд, диданд ки фолликулаҳо бо андозаи муайян расиданд, яъне размерҳои даркориро гирифтанд вале накафиданд, истифода мебаранд аз гормонҳои махсус, яъне аз гонадотропные гормоны истифода мебаранд, яъне аз дороҳое истифода мебаранд ки дар таркибашон чунин гормон доранд, ё ин ки дар худамон осон карда мегӯянд хорионический гонадотропин истифода мебаранд. Чунин дороҳое ки дар таркибашон гормонҳо доранд барои кафонидани фолликула якчанд намуд мешаванд ва дар ҳар як зан фоиданокияш ҳар хел мебошад. Аз ҳамин сабаб аз якум дору истифода мебаранд, 1 моҳ назорат мекунанд, мебинанд фолликула накафид, аз намуди дигараш бо дозировкаи баландтар истифода мебаранд, то ки фолликула бикафад. Агар рафту дар ин ҳол низ фолликула накафад, ҳаст боз усули лазерӣ, яъне бо роҳи лазерӣ метавонанд ки ҳамон қабати ғафсе ки фолликуларо пӯшонидааст, ҳамонро бибуранд. фаромӯш накунед ки ба ғайр аз истифодаи гормонҳо, дороҳои махсусе ки фолликулаҳоро калон мекунанд, шумо бояд ки аввал илтиҳобро бартараф кунед, яъне воспалительни процессро нест кунед, норасоигии витаминҳое ки дар организми шумо ҳаст, онҳоро барқарор кунед. Агар фарбегӣ ё харобӣ дошта бошед, вазни худро мӯътадил кунед ва баъд аз он ба истифодаи дороҳо шурӯъ кунед. Чунки ҳама гуна дороҳои гормоналие ки барои калон кардани фолликулаҳо, барои кафонидани фолликулаҳо тавсия дода мешавад, бояд танҳо бо назорати духтур ва ташхиси ултрасадо тавсия дода шавад, назорат карда шавад. Барои он ки дозировкаи кам, яъне миқдори кам ва зиёди он метавонад ки дар организми зан кистаҳоро ба вуҷуд биёрад, ё ин ки аз ҳад зиёд фолликулаҳоро калон кунад ва хатари многоплодная беременность шавад, яъне хатари ҳомиладории 3 фарзанд, 4 фарзанд, дар худамон мегӯянд 3-гоник, 4-гоник шавад. дӯстони азиз, умедворам ки навор ба шумо писанд омад. Чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. Саломат бошед.